тоҷик духтар чӣ гуна чашмон дорӣ, пайваста ба даври ӯ чӣ миҷгон дорӣ. чашмат оҳу асту абрӯи тиру камон, сайди пайи сай ба осмон дорӣ. имрӯз як гулдухтари зебову ситораи шабакаҳои иҷтимоӣ, як бонуи хона, ҳамсари меҳрубону маҳбуби ҳамагон, хоҳари азизи мо рухшона каримова ҷашни мавлуд дорад. рухшонаи азиз, имрӯзам бароя чизеро талаб мекунам ки ба он расидаӣ, аммо боз мехоҳам аз ин дида ба хушбахтиҳои зиёдтаре ноил гардӣ. худованд туро ба он зинаҳое расонад ки нафарони зиёд орзуяшро мекунанд. пас азизам, ҷашни мавлудат муборак. як духтари хокзору хушқалб, як зани азизу меҳрубон барои шавҳар, як духтари ноздон барои модар ва барои ҳазорҳо нафари дигар як бонуи хушқаду қомату маҳбубу зебо. худо кунад ки туро хушбахттарини олам гардонад. мавлудат муборак, хоҳари азизам. рухшона, ҷони апа, ту тавонисти дар қалби садҳо нафар маскан кунӣ, бо табассумҳои зебоят дил бубарӣ ва билохир соҳиби хушбахтиҳо бигардӣ. ин ҳам аз қалби поку бекинаи ту аст. ман аз ин ба баъд дуо мекунам ки акнун модар шавӣ ва туро на фақат як моделу як бонуи зебову машҳур, балки ҳамчун модари хушбахт канори оилаат бинам. ин хушбахтият, ин маҳбубиятат, ин меҳрубониву хушиҳоят ва билохир ҷашни мавлудат муборак азизам. ин рӯзи зудрӯзат муборак.